Так, Москва дем, бародари азиз. Ина моҳози нашод сару форма ай блогери машҳур интервю мегирем. Якам савол ҳамия бародар Идибек, ассалому алейкум. Ака, бахшише дагҷо блогер, калом блогера гуфти сайта? Ха мақсад ки ҳамин соҳаи интернет баромад ки ҳамин марди мо блогер мега агар сад Дорожные работы. Ман Вправо, шумо эҳтиромона приду. хоҳиш мекунам дига мара блогер нагӯ, ман блогер. Якам саволи мо ҳамия ака. Соате ки дар дасти шумо аст, чанд пул меистад бародар? Я бурис нишонти акаҷон. То ба номи Худо Чизе ки аст чест шаб. ба номи Аллоҳ мегӯям мегӯям ки тайёри дидагиан гап задан. Валлоҳ қасам бародаро тайёри дидаги нестем. Соат чанд пул ака? 116,000 рубл. 116,000 рубли русӣ. Чалае ки дар даста я бурис нишонти акаҷон. Ин чанд пул меистад? 35,000 рубл. Ту ҷамъш кадан бигӣ? 100 чанд гуфтӣ? 35,000. Я сад- 116,000, 35,000. О, ҳамаша ҷамъ кадан бигӣ. Хоб, мезгарем ба қисми шапка. Шапка чанд пул меистад? Ин шапка як бародари наздик 9,000 гирифт. 9,000 рубл шапка. Хай кастум бурук пишама формаш чи? Ира хай Тоҷикистон гирифтем 2200 сом. Туфлёи по чӣ бародар? Туфлиёро ҳаминҷа гирифтем, хай худо даминҷа буди ку 16500 сом. Наскиё? Наски хан дек намедонам наски чанд сом. Хоб, телефоно и чӣ телефон ака? 24. Чанд сомаи ака? Ира 92,000. 92,000. Айфон чанд дори акаҷон? 15 Pro Max. Чанд сум гирифтӣ? Ин 1 терабайт ҳамун вақт нав бромадагишда 310,000 рубл дам. Хоб, бародари азиз, 1 терабайт. шумо бовар доред ки ҳамаи ҳамин чизҳо ҳамин қасд сум меистад. Фикротона дар комментария нависед.